дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Истаравшан шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ эълон гардид. дар фестивали байналмилалии ҳунармандии озар маҳсулоти ҳунармандии 19 давлат ба намоиш гузошта шуд. иҷрои нақшаи даъват ба хидмати ҳарбӣ, таваҷҷӯҳ ба ҷамъоварии ҳосил ва кишти тирамоҳӣ. раисони кумитаҳои давлатии амнияти миллии тоҷикистону қирғизистон Саймумин Ятимов ва Қамчибек Тошиев барои маълум кардани боқимондаи хатти марзи ду кишвар дидор анҷом доданд. дар ин бора хабаргузории давлатии Ховар бо такя ба Кумитаи амнияти миллии кишвар хабар медиҳад. гуфта мешавад ки мулоқот санаи 1 октябри соли равон дар шаҳри Бӯстони Вилояти Суғд баргузор шуда роҳбарони ҳайатҳои маконнигорӣ яъне топографӣ ва аломатгузории марзи Тоҷикистону Қирғизистон барои идома додани кор супориш доданд. Хабар медиҳад Азия плюс. дар доираи баргузории нахустин фестивали байналмилалии ҳунармандӣ озар шаҳри Истаравшан расман шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ эълон гардид. дар ин бора президенти шӯрои ҷаҳонии ҳунармандӣ ҷаноби Саад Ал-Қаддомӣ ва 20 нафар узви раёсати шӯрои мазкур ки 14 давлати дунёро намояндагӣ мекунанд бо як овоз рай доданд. президенти шӯрои ҷаҳонии ҳунармандӣ ҷаноби Саад Ал-Қаддомӣ сертификати шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ дар самти кортсозиро ба роҳбарияти шаҳри Истаравшан тақдим намуд ва Истаравшан дар як вақт ба узвияти шӯрои ҷаҳонии ҳунармандӣ пазируфта шуд. бо иштироки аъзои раёсати шӯрои умумии ҷаҳонии ҳунармандӣ таҳти роҳбарии президенти созмони мазкур Саад Ал-Қаддомӣ дар шаҳри Истаравшан нахустин фестивали байналмилалии ҳунармандӣ озар баргузор гардид. дар нахустин фестивали байналмилалии ҳунармандӣ дар шаҳри Истаравшан зиёда аз 250 нафар ҳунарманд аз 19 давлат аз ҷумла ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Туркманистон, Федератсияи Россия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҳиндустон, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Болгария, Швейтсария, Сингапур, Таиланд, Малайзия, Австралия, Ҷумҳурии Мардумии Хитой, Зеландияи Нав, Кувейт ва шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. аъзои раёсати шӯрои умумии ҷаҳонии ҳунармандӣ, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазороту кумитаҳо, корпусҳои дипломатӣ аҳли зиё ва собиқадорону ҳунармандони номии кишвар бо намоиши байналмилалии ҳунарманд шинос шуда ба ҳунари волои онҳо баҳои баланд доданд. дар рӯзи нахустини даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Панҷакент нақшаи даъватро ба иҷро расонид. дар саҳни майдони муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ бо иштироки фаъолон, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, падару модарон ва наздикони навазкорон маросими гусел баргузор гардид. зимни суханронии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, комиссияи шаҳрии даъват, комиссарияти ҳарбии шаҳр, ҷамъиятҳои деҳот ҷиҳати иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони соли таваллуди 1997-2006 корҳои зиёди тарғиботӣ ва ташкилию сафарбариро ба иҷро расонинданд. ин тадбирҳо имкон фароҳам овард ки то рӯзи нахусти даъвати тирамоҳӣ 428 нафар ҷавонони синни даъватӣ аз комиссияи тиббӣ гузашта аз ҷумла 270 нафар ба таҳсил дар мактаби ронандагии ташкилоти мададкори мудофиа ба таҳсил фаро гирифта шуданд ва даҳҳо нафар ҷавонон ихтиёран хидмати модарватанро интихоб карданд. дар маросими гусел наваскарон волидони онҳо сухан карда садоқаташонро ба ватан ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд. ба даъватшавандагоне ки мактаби ронандагии ташкилоти мададкори мудофиаро хатм намуданд, ҳуҷҷати ронандагӣ, ба онҳое ки дар иҷрои нақшаи даъват саҳми бориз гузоштанд, сипоснома ва тӯҳфаи хотиравии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. барномаи рангини ҳунарӣ ки тараннумгари садоқат ба ватан, ҷасорату матонат буд, ба маросими анъанавии насибагирӣ анҷомбахши маросими нахустини гусели наваскорон ба хидмати ҳарбӣ буд. бояд гуфт ки дар рӯзи нахустини даъвати тирамоҳӣ бо фотиҳаи волидон ва зери навои мусиқӣ гурӯҳи аввалин иборат аз 366 нафар ҷавонони шаҳри Панҷакент ба хидмати ҳарбӣ гусел карда шуданд. хабар медиҳад дафтари матбуотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент.
рафти ҷамъоварии ҳосил, кишти тирамоҳии ғалла, шудгори заминҳо ва дигар масъалаҳои таъмини рушди кишоварзӣ дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки роҳбарони ниҳодҳои соҳаи кишоварзӣ, мутахассисони ҷамъиятҳои деҳот, раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни шунидани гузориши масъулин таваҷҷуҳи онҳоро ба тезоидани ҷамъоварии ҳосил аз ҷумла меваю ангур, сабзавот, захира барои давраи зимистон ба бозорҳои беруна содир намудани он, оғози кишти тирамоҳии ғалла, шудгори тирамоҳии заминҳои кишт ҷалб намуд. ба раёсати кишоварзӣ ҷиҳати муайян намудани ҳудуди заминҳо барои кишти картошка дар баҳори оянда, ба идораи обёрӣ ва беҳдошти замин барои таъмини фаъолияти иншоати обрасон дар давраи кишти тирамоҳӣ, ба шӯъбаи ҳифзи муҳити зист барои назорат ба тозаю озода намудани канори шоҳроҳи ҳудуди шаҳр дастурҳо дода шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.